салом алайкум бардорони азиз, хуш омадед ба канали Пул Коркунӣ Бобогӣ. ин видеомо дар бораи проверка кардани сайти Money Capital бардорони азиз. Ман 1 соат пеш дар бораи ҳамин сайт видео кардам. ҳоз мо месанҷем ки ҳамин сайт сум мета ё не бардорони азиз. кадоме ки видеоро тамошо накардан бидурен тамошо кунанд. тарзи регистратсия кардани бардорони азиз, хуш омадед ба канали Пул Коркунӣ Бобогӣ. имрӯз ман тарзи регистратсия кардани даҳанами сайт, тарзи регистратсия карданша, тарзи пул партофтанша, ҳамаш бардорони азиз дар ҳамин сайт дар маълумоти пурра дар бораи ҳамин сайт ана видео ҳаста бардорони азиз, бидурен тамошо кунед. ҳоз мо ҳамин сайта проверит мекунем ки сума мета ё не. якум бардорони азиз медуроем ба Kiwi кошелек, ба кошелек медуроем бардорони азиз. хелдем бардорони азиз, ма дар Kiwi кошелекам қарор дорам. обновид мекунем. историяда медуроем бардорони азиз. охирон ҳами сум партофтагиёмон, сум гирифтагиёмон нишон медиҳам. баъд ҳамин сайт шумо мебарем дар ҳамин сайт. шумо ки бовар кунед, ин охирон партофтаги мо 101 рубл дар ҳамин сайт буд. мо 101 рубл дар ҳамин сайт партофта будем. ҳоз як бардорони азиз вивод мекунем ҳамин сайт, яъне шумо мебарем. ман дар личный кабинетам қарор дорам бардорони азиз. хелдем баланси ман 67 рублай. ҳоз ман ҳамин сумаро мебарам. ман 100 рубл дар ҳамин сайт ховондам бардорони азиз. ҳоз ина медуроем депозити. ина 100 рубли ман статусш активен, яъне кор кардаи сеёлӣ. ҳар 6 минута сум овардан мегирад бардорони азиз. баъд ман ҳамин сума метавонам бигирам ҳамин сайт. вивод пахш мекунем. аввал бардорони азиз настройка кардам, чиётона пайваст кунем бардорони азиз. выберте кошелек пахш мекунем. выбирайте кошелек. Kiwi пахш мекунем. баланси мо 67 рубл бардорони азиз. мо 67 рубл менависонем. рубл. дале пахш мекунем. хелдем бардорони азиз 67 рубл уст пеш нашид бардорони гузашта кошелек. ҳоз мо дар Kiwi кошелек медуроем. хелдем бардорони азиз дар Kiwi кошелеки ман қарор дорем. шоти ман ина 290 рубл шид бардорони азиз. медуроем история. история медуроем бардорони каунтер интернет сунсай. недем бардорони азиз 67 рубл гузаштак бардорони азиз. наронуш медуроем. сайт бардорони азиз сума мета бидуроем бардорони азиз сум хонен. силкаи сайт дар закреплении комментария ҳам бо силкаи видеои аввалае ки дар бораи маълумоти пурра оиди ҳамин сайтани дар закреплении комментария ҳам ҳастай бардорони азиз. бидуроем тамошо кунед. тарзи сум партофтанша, тарзи регистратсия карданша ҳамаша ёд бигиред. хай бардорони азиз, видеомо ба охир расид. ҳатман ба шумо видео маъқул шавад, видео лайк монед, дар канал подписатсия